Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бачам, ёрдамам те. Биё, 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 инам ҷамон мон. Не, бра. Биё, биё, биши, як пиёла чой бидай, биё, биши, биши. Бачам, изо накаш. Не. Духтарҷон, чой биёр. Вой, ҳам духтарои хушрӯ дорум, қад баланд, хушрӯ. Инстаграм гуфтани чизоро намедонам. Беҳади бад ба маъниву хушмуомилаанд духтарон. Бин, маъқул шид? Малика! Вой, и духтари калони май. И духтарам 25 сола шида, ҳами вақти студент шида, ҳами қаосақолаш меомад. Ишане гуфтем, ишане гуфтем, бихона гуфта, ака хозгор омадест дига да, бачам. Эҳе, ассалому алайкум, додарсози, хубӣ? Чӣ ҳол дорӣ, чӣ кораӣ? Студентам. Ҳа, хуб, хондана ки буд, кади кора меёвӣ. Ака қатихонагито наомадай да. Хай, чӣ намекуна ку, илоҳи омин. Худат кадом духтарма гирифтанӣ? Хай, майли, ма да фаранд дора, хушбахт шавен. Омин, Аллоҳ акбар. Туё муборак шава, хушбахт шавӣ. Ич хеле шид.